دوستان عزیز، یه مچتای با مزه آوردن باور که در چرک چکنات گومای سبب همین جزیره همین اوساستم برارمش بینشان سبب جزیره همین سریالی ترکی که تماشا میکنن به اهمیت ساعت‌هاش خدیده تاگی تلویزیون میشینن بعد فکر همین توزگی در نمیشون انمیه خشرو حریتتون هشار باشه در کار نیست кино ҳар чӣ вақтона мегзаронанд ягон фоида надорад просто ана барои камта тозагии хитона боше ҳамин тозагӣ яке аз ними эмонайда бародаро вақте ки ана плитара куличат мекунен ҳамин тен ҷӯш ки меша ҳавлои ин ҳамин мебурояд дар ҳамон авқоти шумо медроя яъне ҷазирӣ ҳамон қам микроб представед ки як бор ҳамин мардо бо аҳамият бошен як бор ҳам плитора аҳамияте ку занакотон дар чӣ аҳволанд дар чӣ дараҷо чӣ дар истифода мебаранд барои ҳамин ҳушёр бошен як бор аҳамиятсен ба худо то пашм машма ина нигоҳ кунед ина фиксатсия диден мега ягон дарахт буромадай дар плита дарахт буромадай ина нигоҳ кунед ина диден меги дарахт буромадаги дар плита оз мекушомаш торша бинед ина назди ман як кас омад ана дута клиент хеле якҷоя омадан ну якдигараш намешинохтак баъд якимгиша хай гирифтум очирата ман нигоҳ мекунам да ҳама вақт очирата нигоҳ мекунам касе яким боша кори авая буд мекунам очират парон не баъд карочи плиташа дошт хай соз кардан гирифтам худаш бир рафт и занаки дигари клиент дар пешам истодагӣ буд баъд да таво ҳавая ақорат кард ки афти плиташа бимега бетамиз ису уса ҳами чихе безеб истифода мебаранд баъд хай маки сарам хам барои назди ма бисёр мебиёранд амахе плитои ҷазир хай гирифтам ма чихеле вазифаам ай соз кардан гирифтам баъд хай соз кардам исусу плитаи вая хай часпондам соҳибаш омад бурдаш ана навбати и занак шид навбати и шид гирифтам плиташа ба номи худам хача чистоплодни гирифт занак плиташа ба номи худам кушодум ку айвайда бадтар не ки барои вай аввал ҳар чизе хита бинем баъд дигар чизи дигар каса мисол пазане анаки маки барои чӣ мефаҳмонам ки ҳар як мард ҳушёр боша плитаи хонаи хича аҳамияте ҳамо занака сағ гира дошто чӣ нашава мисол ҳамо як микроб як ҷазирӣ дар истифода набаранд ҳамин вақте ки куличат мекунӣ ҳамира ҳамин метаспа ин ҳамин ҷӯш мешавад хе буғ мебурояд дар ҳамо ана плитаи шумо мисол метавона ки ҳам авқотонда ҳамин буғи ҳамин бидроя ва шумо мисол як микроб бихӯред ҷазирӣ бад мешавад ана бародаро ҳамахе бо эҳтиром бошед бо эҳтиёт бошеву ана нигоҳ кунӣ сари вақт барои мисол ҳамин чизо дар кор нест ҳар як таин ба худо ягон чи боша медони чӣ хеле чирка обнаружит мекунем чирка диден рӯи миллионаи чирк дар мечта дарахт буромадай дар плита дарахт буромадай хай зинда бошем бо канали мо бошед дроен дар сои ҳамин тари созкунӣ шаёд гирем зинда бошем